иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пастарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70. ҳамдиёрони арҷуманд салом. барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилиро тавассути телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар барномаи навбатӣ имкон доред вобаста ба ҷиноятҳои одамкушӣ, гаравгонгирӣ, дуздӣ ва кирдорҳои мардумфиребонаи сеҳргарону ҷодугарон барои худ маълумот пайдо намоед. дар студия бо шумо Морухсор Таваллузода. чун дигар соҳаҳои муҳими давлат мақомоти корҳои дохилӣ дар замони соҳибистиқлолии кишвар рушд карда, робита ва ҳамкориҳои вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақомотҳои дохилии дигар кишварҳои дӯст рушд карда истодааст. шарҳи ҳамкору нимод дар ин хусус ва дигар чорабиниҳои доир гардида. 11 июли соли 2024 дар шаҳри Душанбе машварати роҳбарони воҳидҳои мақомоти корҳои дохилии пойтахтҳои давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. дар мулоқот мушкилот ва таҷрибаи мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии воситаҳои нашадор, мубориза ба паҳншавии маводи мухаддир, пешгирии ҷиноятҳои нашамандӣ аз ҷониби шаҳрвандони кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил, мушкилоти ҳамкории байнидавлатӣ ва роҳҳои имконпазири ҳалли онҳо мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. қобили зикр аст ки соли 2021 дар шӯрои вазирони корҳои дохилии иттиҳоди давлатҳои мустақил шакли нави ҳамкорӣ ҷорӣ карда шуд. ин машварати роҳбарони воҳидҳои мақомоти корҳои дохилии пойтахтҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил бо мақсади таҳкими муколама ва густариши табодули таҷриба оид ба масъалаҳои муборизаи дастҷамъона бар зидди ҷинояткорӣ таъсис ёфтааст. ширкатдорони машварат низ бори дигар таъкид намуданд ки табодули таҷриба дар самти мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ниҳоят муҳим арзёбӣ мегардад. бо ин мақсад дар асоси натиҷаҳои зимни мулоқот ба даст омада аз ҷониби роҳбарони воҳидҳои мақомоти корҳои дохилии пойтахтҳои давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил протоколи ҳамкорӣ ба имзо расид. зикр гардид ки мақсад аз баргузории ин ҳамоиш боз ҳам вусъат бахшидан ба ҳамкориҳои ҳамаҷонибаи воҳидҳои мақомоти корҳои дохилии кишварҳои дӯст буда тазаккур бояд дод ки ин ҳамоиш ба пешрафти фаъолияти мақомоти корҳои дохилии давлатҳои иштирокчии ҳамоиш такони ҷиддӣ бахшида дар пешгирии ҳама гуна ҷинояткорӣ сипари устуворе хоҳад шуд. пеш аз оғози ҷаласаи ҷамъбастӣ дар 6 моҳи аввали соли равон ҳайати шахсии ҷузъу томҳои вазорати корҳои дохилӣ субҳи 13 июли соли 2024 бо арзи эҳтирому садоқат ба арзишҳои давлатӣ бахшида ба таҷлили 30-солагии Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли маърифати ҳуқуқӣ дар назди муҷассамаи асосгузори давлати Сомониён Шоҳ Исмоили Сомонӣ саф ороста бо рӯҳу иродаи қавӣ, масъулияту садоқати ватандорӣ ва такиядор будан аз ин сарзамин бо пайравӣ аз сиёсати пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҳисси масъулияту матонати устувор садоқати хешро иброз намуданд. мо кормандони мақомоти корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар арафаи ҷашни 30-солагии Конститутсия вобаста ба соли маърифати ҳуқуқӣ эълон кардани соли 2024 бо тамоми савганд ёд мекунем ба Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва халқу ватан содиқ монда иҷрои талаботи Конститутсия, қонунҳо, назму фармонҳои Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқиро қатъиян таъмин менамоем. Ҳасаб! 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 сипас дар толори вазорати корҳои дохилӣ ҷаласаи ҷамъбастии фаъолияти оперативӣ хизматии мақомоти корҳои дохилӣ дар давоми 6 моҳи аввали соли 2024
با اشتراک رهبریت وزارت، سرداران ریاست‌های دستگاه مرکزی، ریاست‌های وزارت کارهای داخلی در ولایت و شهرها و هیئت شخصی برگزار گردید. جلسه به طور ویدیو کنفرانس برگزار گردیده کاتب شورای امنیت جمهوری تاجیکستان نصرالله محمودزاده که در ولایت مختار کوهستان بدخشان قرار داشت به طور مجازی اشتراک و سخنرانی نمود. در جلسه مسائل فعالیت اپراتیوی خدمتی وزارت کارهای داخلی و جزء تام‌های آن در شهر و ناحیه‌های کشور در دام 6 ماه اول سال 2024 مورد بررسی قرار داده شده قید کرده شد که در این مدت از جانب کارمندان وزارت و ریاست شعبه‌های زیرتابع آن شمار زیاد جنایت‌ها به قید گرفته شده آشکار و تفتیش و کارهای اپراتیوی جستجویی نسبت دیگر جنایت‌ها ادامه دارد. وزیر کارهای داخلی اوید به دستگیری‌های دائمی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان یادآور شده تاکید کرد که در جواب به دستگیری و غمخوری‌های پیشوای معظم ملت ما هیئت کارمندان مقامات کارهای داخلی مبارزه را بر ضد تروریسم، اکستریمیسم، بر ضد گردش غیرقانونی موادهای مخدر و دیگر جنایتکاری‌ها پرزور نموده تا شهروندان مملکت در فضای آسایشته کار و زندگی نموده سطح جنایتکاری را در کشور کاهش دهیم. همزمان دایر به پیشگیری جنایتکاری در بین نابالغان و جوانان ابراز اندیشه کرده شد که در این سمت باید چاره‌های مؤثر اندیشیده شده و آخری و کارهای فهمانده‌دهی با اشتراک والدان و ناظران منطقوی در بین جوانان و نابالغان تقویت یابد. در جریان جلسه معاون اول وزیر، سرداران ریاست‌های دستگاه مرکزی و در ولایت و شهرها نیز جهت بهبود بخشیدن فعالیت خدمتی ابراز اندیشه نمودند. طی 2 هفته آخر شهر دوشنبه میزبان یک چند چهاربینی‌های سطحی بین‌المللی در سمت همکاری‌ها با مقامات کارهای داخلی کشورهای دوست بود. از جمله 16 ایول سال روان واخری وزیر کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان گنرال پالکونیک میلیتسیا رحیمزاده رمضان همراه با وزیر کارهای داخلی جمهوری بلاروس گنرال لیتنانت میلیتسیا کوبراکوف ایوان ولادیمیرویچ برگزار گردید. در واخری مذکور وزیر کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان با همتای بلاروسی خود گنرال لیتنانت میلیتسیا ایوان کوبراکوف از تقویت همکاری‌ها اظهار قناعت کرده برگزاری این واخری را برای پیشرفت و ثمره‌ناک گردیدن فعالیت مقامات کارهای داخلی هر دو جانب مهم ارزیابی نمودند. رهبر اول مقامات کارهای داخلی تاجیکستان ضمن برآمد خود اظهار داشت که ما بهر قوی گردیدن همکاری‌های همه‌جانبه هر دو مقامات آشکار و پیشگیری جنایت و جنایتکاری آرامی و آسایشتگی شهروندان دولت‌هایمان آماده می‌باشیم. رمضان رحیمزاده ضمن سخنرانی قید کرد که با شرافت سیاست خردمندانه و سازنده و ابتکارات سران دو دولت محترم امامعلی رحمان و محترم الکساندر لوکاشنکو مملکت‌های ما نه تنها روابط متقابله بلکه همکاری و مناسبت برادرانه داشته در این ضمن مقامات کارهای داخلی هر دو کشور نیز نزدیک به 30 سال است که رابطه‌های سودمند را براه مانده‌اند. همزمان جانب‌ها وابسته به آموزش و از خود نمودن تجربه کاری پیشرفته نهادها، مبادله اطلاعات، پرزور نمودن مبارزه بر ضد جنایت‌های متشکل از قبیل تروریسم و اکستریمیسم، آشکار و پیشگیری گردش غیرقانونی وسایل نشه‌آور، اینچنین معین و آشکار نمودن جنایت‌های کیبری و راه‌های پیشگیری آنها، همزمان در همبستگی مقاومت کردن به خطرهای زمان ابراز اندیشه نمودند. در ادامه این ملاقات وزیر کارهای داخلی جمهوری بلاروس گنرال لیتنانت میلیتسیا ایوان کوبراکوف نیز قید کرد که در شرایط کنونی در مبارزه بر ضد جنایتکاری از هر یکی ما پیش از همه دستجمعی قوی و مقاومت آشتیناپذیر طلب کرده می شود. طور نام برده ذکر کرد جهتی باز هم ثمره‌ناک‌تر گردیدن این رابطه‌ها مبادله اطلاعات بین ساختارهای بین مقامات کارهای داخلی دو کشور نقشی مهم می‌بازد. در انتهای واخری باشد وابسته به مسائل‌های در آن بررسی گردیده پروتکل به امضا رسانیده شد. بحث و مناظره و مناقشه جوانی 19 ساله و نورس 17 ساله در شهر استرافشان فاجعه‌ای انجام یافت. گمانبر شده نابالغ با استفاده از قایچی به قفس سینه جبریده زده است که در نتیجه جبریده بر اثر این جراحت در بیمارخانه به هلاکت رسیده است. اکبر شریفی معلوماتی بیشتر دارد. مقامات ملیسیا شهر استرافشان جنایت با مقابل حیات و سلامتی با عاقبت مرگ را به قید گرفت که در صادر نمودن اون نورس 17 ساله ساکن همین شهر گمانبر است.
тавре аз маводҳои санҷишӣ бармеояд, ҷинояти дараҷаи хавфнокиаш махсусан вазнин дар пайи эродгирии ҷабрида Ҷалолов Садриддин Сайфиддинович соли таваллудаш 2005 истиқоматкунандаи шаҳри Истаравшан вобаста ба рафтор дар ҷои ҷамъиятӣ ба вуқӯъ пайваст. фоҷиаи хунин санаи 7 июн тахминан соатҳои 23:30 дар шаҳри Истаравшан дар саҳни сартарошхонаи Сабур воқеъ дар хиёбони Исмоили Сомонӣ содир шудааст. дар натиҷаи баҳсу ҷанҷол гумонбаршуда боис буда аз қайчӣ аз дохили сартарошхона гирифтааш ба қафаси синаи ҷабрида Садриддин Ҷалолов мезанад, ки ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар давраи камолот дар беморхона ба ҳалокат мерасад. ҳаминҷо истода будем ки ва ҳамак бачаам рӯшам маска зад, футболка шакашак буд. баъд Садриддин омад, ҳамак бачаам гуфт ки футболката пӯш. мақсад фигурата калон кара накун гуфам ҷава. баҳси иштирокчиёни ҳодиса ҳарчанд дар танҳоӣ ба вуҷуд омада бошад, баъдан дигарон даъват карда мешаванд, ки ба хотири нишон додани нерӯмандӣ ба авҷгирӣ ва тезутун шудани муноқиша замина мегузорад. мақомоти прокуратураи шаҳри Истаравшан аз рӯи ҳодисаи мазкур бо моддаи 104 кодекси ҷинояти одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва нисбати наврас чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ намуд. ҳамчунин дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ нисбати иштирокчии дигари ҳодиса Анисҷон Аскарзода соли таваллудаш 2002, ки бародари гумонбаршуда дар ҷинояти одамкушӣ Амирҷон Аскарзода мебошад, бо моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ авбоши парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда, барои муайян кардани иштирокчиёни дигари ҳодиса чорабиниҳои оператививу тафтишотӣ идома дорад. вақти рух додани ҳодиса соати 23:30 ҳолатеро аён менамояд, ки наврас бояд дар муҳити хонавода қарор дошта бошад, на ин ки ба шабгардӣ беҳуда машғул шавад, ки оқибаташ каҷрафторӣ ва бадномӣ гардад. дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе як нафар пешсудшуда ҷавонеро ба муҳлати 3 шабонарӯз гаравгон гирифта, бо роҳи шиканҷаву зӯроварӣ аз наздиконаш маблағи пулӣ талаб намудааст. бо доир намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе гумонбар сари вақт дастгир ва ҷабрдида озод карда шуд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорамон Сироҷдини Шакурӣ. санаи 16 июни соли ҷорӣ якбора бедарак гаштани ҳоҷизода Абубакри 21 сола боиси ба миён омадани ҳар гуна ҳадсу гумонҳо гардид. дар асоси фарзияи одамрабоӣ кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯиро амалӣ намуда, бо гузашти 3 шабонарӯз ҳамчун гумонбар Шарванд Гулонов Хуршед сокини 36 солаи шаҳри Душанберо, ки бо ҷурми дуздӣ қаблан суд шудааст, дастгир намуданд. ин манзили истиқоматӣ воқеъ дар кӯчаи Якачинури ноҳияи Фирдавсӣ ба гумонбаршаванда Хуршед Гулонов тааллуқ дорад. номбурда ҷабрдидаро ба муддати 3 шабонарӯз аз 16 то 19 июни соли 2024 дар ин манзили истиқоматӣ дар таҳхона дар як шароити ниҳоят вазнин нигоҳ дошта зери шиканҷа ва латукуби шадид қарор додааст. номбурда бо инро мехост маблағи калони пулӣ ба даст орад. маҳз коркардҳои оперативӣ ва малакаи баланди касбии кормандони мақомоти милитсияи пойтахт буд, ки ҷинояти мазкур сари вақт ошкор карда шуда аз оқибатҳои фалокатбор пешгирӣ карда шуд. тафтишоти пешакии ҳодисаи мазкур муайян намуд, ки бо мақсади ба даст овардани маблағ ва истеъмоли воситаҳои нашадору кайфияти яклаҳзаина Гулонов Хуршед ба ин кирдори нангин даст задааст. номбурда санаи 16 июни соли ҷорӣ аз кӯчаи деҳотӣ Шарванд Ҳоҷизода Абубакрро маҷбуран бо кор таҳдид намуда ба автомашинаи худ савор ва ба манзили истиқоматиаш оварда дар шароити ниҳоят вазнин дар таҳхона ӯро нигоҳ дошта барои раҳоӣ аз хешовандонаш 30 000 сомонӣ талаб кардааст. дарам багажи мошинам борш карда будам, овардам, ай багаж буровардам. баъд аиҷа гирифтам, ай ремень кашта ба подвали хона даровардам. айни замон нисбати Гулонов Хуршед дар прокуратураи шаҳри Душанбе тибқи талаботи модда 130 қисми 2 ва 250 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Левакан 16 ҳолати содир намудани дуздии чорворо ошкор намуданд, ки аз ҷониби як гурӯҳ иборат аз 3 нафар содир гардидааст.
гумонбарон чорвои сокинони шаҳри мазкурро аз чорагоҳҳо ба таври пинҳонӣ тасарруф намуда ба соҳибони он зарари ҷиддӣ расонидаанд. гузориши ҳамкоронамон аз раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти хатлон. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри ливакан дар асоси аризаву муроҷиатҳои шаҳрвандон оиди аз ҷониби шахсони номаълум дуздида шудани чорваҳои калони шохдорашон як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ба роҳ монда дар натиҷа 3 нафар гумонбарони ҷинояти дуздиро дастгир намуданд. инҳо давлат музаффар самадович соли таваллудаш 1998, солиев хусрав муҳаммаднабиевич соли таваллудаш 2006 ва ноболиғ соли таваллудаш 2008 сокини шаҳри ливакан ҷамоати деҳоти гулистон деҳаи ботуробод мебошанд ки дар 16 ҳолати ҷинояти дуздии чорваҳои калони шохдори шаҳрвандон гумонбар дониста мешаванд. чорабиниҳои тафтишотӣ то ин дам зарари расонидаашудаи чорвадуздонро 50 000 сомонӣ муайян кардааст. санҷиш муайян намуд ки дастгиршуда давлат музаффар ки гузаштаи доғдори ҷиноӣ дорад ба ҷои ислоҳ гардидан баръакс дидаву дониста ноболиғ эсро бо ваъдаи маблағи калони пулӣ ба содир намудани ҷинояти дуздӣ ҷалб намудааст. مبلغی کار میکنه اگر شد تقسیم میکنه کاری که همین دست دادن مخبر پس پنیرشتی айни ҳол нисбати гумонбарон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз гардида тафтишот оиди даст доштани дастгиршудагон ба дигар ҳолатҳои ҷинояти дуздиро муайян намуда истодааст. як нафар сокини 53 солаи ноҳияи Ҷабор Расулови вилояти Суғд ки худро дар байни ҷомеа ҳамчун шахси тақводор вонамуд карда ба хизматрасониҳои динӣ аз қабили хондани дуо ва додани тумору таштоб машғул буд, дар натиҷаи коркардҳои оперативии милитсия кирдорҳои бадахлуқонаи ӯ ошкор гардид. гумонбаршуда бо истифода аз боварии динии занони корафтода ба номусу покдомании онҳо дастдарозӣ кардааст. гузориш дар ин хусус. машғул шудан ба амалҳои зидди ахлоқӣ бо истифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ, кирдори ба марди асил номуносиб ва шармовари шаҳрванд Қурбонов Эркин Туйчиевич соли таваллудаш 1971 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳотии ҳаёти нави ноҳияи Ҷабор Расулов мебошад ки дар натиҷаи маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов ошкор сохт. ин нафар ки айни ҳол дар содир намудани ҷинояти дар моддаи 142 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинишуда гумонбар мебошад, дар байни ҳамдиҳагон ҳамчун шахси тақводор аз гуноҳу савоб бохабар шинохта шудааст. ҳарчанд таълимоти динӣ надорад, шаҳрванд Эркин Қурбонов бо роҳи дуохонӣ ба табобат, ҷинбарорӣ, дур кардани кина ва тарсу ваҳм аз бадани инсон ва хизматрасониҳои динӣ машғул буда тибқи ахбороти оперативии дастраси милитсия гашта одати нисбати занҳо гаппартоӣ, тамаллуқ ва ҳаракатҳои шаҳватпарастона кардан доштааст. наворҳое ки мебинед далелҳои раднашавандае мебошанд ки милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов фарзияи бадахлоқии Эркин Қурбоновро тасдиқ намуд. shu kelganda sal qo'lim tekkan ekan agar дар рафти дуохонӣ ба зан хушомад зада ба узви баданаш даст мерасондам. муқобилат накардани ӯро нишонаи пазируфтани худ қабул карда ҳаракатҳоямро идома медиҳам. албатта дарк менамоям ки ин амалам нодуруст ва гуноҳ аст. ishlarga qo'l urmayman, shu o'qishda o'qimayman ham endi shu xizmatda. ба хотири расидан ба ғаразҳои шаҳвонӣ худро шахси тақводору дуохон вонамуд кардан аз фарзияҳоест ки мақомоти тафтишотӣ ба гумонбаршуда нисбат медиҳад. ҳифз намудани якчанд сураву оятҳо аз китоби Қуръон имконият додааст ки корафтодаҳо ихлос намоянд. дастдарозӣ ба домони занҳои бегона дар ҳолест ки гумонбаршуда Қурбонов оиладор ва соҳиби фарзандони баркамол мебошад. ёдовар мешавем ки мақомоти корҳои дохилӣ пайваста тавассути барномаҳои телевизионӣ аҳолиро аз макру фиреби ин тоифаи инсонҳо огоҳ менамояд. аммо мутаассифона ин доғ ҳанӯз дар ҷомеаи мо ҷой дорад ки омили асосияш пайрав будани баъзе аз шаҳрвандон ба ақидаҳои хурофотӣ мебошад. хурофотпарастии шаҳрвандони зудбовар бозори сеҳргарону ҷодугаронро гарм ва кирдорҳои мардумфиребонаи онҳоро равнақ мебахшад. 11 нафар сокинони ноҳияи Шаҳристон дар натиҷаи санҷишҳои мақсадноки кормандони милитсия барои машғул шудан ба сеҳру ҷоду, мушкилкушоӣ ва дармонбахшии дурӯғин боздошт ва нисбаташон чораҳои таъсиррасонии қонунӣ андешида шуд. гузориш дар ин хусус.
کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه شهرستان داوم 6 ماه سال 2024 فعالیت غیر قانونی مشغول شدند به فالبینی و سیر و جادوگری 11 نفر ساکنی همین منطقه را آشکار نموده با دسترسی طلبات ماده 482 کودکس حقوق ویرانکنی ماموری پروتکل ترتیب دادند. از خواندن دعا، دادن تومار و تشتاب، آب دم، پیشگویی تقدیر و کشایش کار، تبابت با اصولهای غیر مقرری تا بخت کشایی و دیگر عملها وابسته به مناسبت‌های اویلاداری در کردار حقوق ویران کنندگان دیده می شود. این نشان دهنده نتیجه فعالیت در سمت دستور و سپارش‌های رهبری وزارت کارهای داخلی در سمت پیشگیری از خرافات پرستی و مردم فریبی افرادی استفاده برنده گمراهی ساکنان در وابستگی به اعتقاد دینی می باشد. مثلا شهروندان مولان قل و گلچهره بردی قلونا سال تولدش 1972، урун ва зулула тоҳировна соли таваллудаш 1981, маҳкамов облоқул аброрович соли таваллудаш 1953 ва рӯзибоева нисо бутаевна соли таваллудаш 1967 истиқоматкунандагони ноҳияи шаҳристон ҳангоми дар хонаи истиқоматиашон ба дуохониву фолбинӣ ва табобатҳои бо ном халқӣ хислати хурофотпарастона машғул шуданд муайяну боздошт ва ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб шуданд. Асосан бачаҳо гирёнча меёд, тифлаи гирёнча мебиёнд пагарӯзе. Модарошон баъзе калонтарон биёд, тарси муфтин биёд. Бахткушоям мебиёнд астон. Бахткушоям баъзе мебиёд, бахткушоям баъзе мебиёд. Баъзе милтарам бача гирёнча мебиёд бисёр. таъсиррасонӣ ба сарнавишт, пешгӯии тақдир, кушоиши кор, ҳифзу ҳимоя аз чашми бад, баровардани тарсу ваҳм ва ҳасуду кина аз ҷисми инсон бо роҳи дуохонӣ ё истифода аз ашёҳои табииву ғайритабиӣ услуби фаъолияти ғайриқонунии қувваи вайронкунандагон мебошад, ки бар ивази маблағи пулӣ анҷом дода мешуд. баҳонаи асосии машғулшавандагони фолбинӣ ва сеҳру соҳирӣ гӯё меросӣ будани касб ё баъди беморӣ пайдо шудани қобилият мебошад, дар ҳоле ки худи онҳо ба кӯмаку ёрмандӣ эҳтиёҷ доранд, аҳолиро қабул ва хизматрасонӣ менамоянд. бовар накарданист ки ашёи маҳсули дасти инсон тақдиру сарнавишти ӯро дигар созад, ё ин ки бо навозиши доира ва замзамаи дуоҳои номафҳум химчазаниҳо ба ҷисм саломатии инсон барқарор ё хушбахтии оилавиро соҳиб шавад. ин гуфтаҳо мутаассифона ҳолати воқеии ҳуқуқу вайронкуниҳои ошкор гардида аз ҷониби милитсияи ноҳияи шаҳристон мебошад. ба таъкиди милитсия то он даме ки шаҳрвандон куркурона аз хизматрасониҳои фолбину мушкилкушо истифода мебаранд, аз байн бурдани ин зуҳуроти номатлуб номумкин боқӣ мемонад. дар ноҳияи хуросони вилояти хатлон низ як нафар зани 58сола ки бо истифода аз хоки қабристон гӯё муносибатҳои оилавиро гарм ё сард менамудааст, боздошт ва ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб карда шуд. шарҳи кирдорҳои мардумфиребонаи боздошт гардида дар гузориши навбатӣ. имрӯзҳо баъзе аз нафарон ба хотири ба даст овардани маблағи муфт ба сеҳргарӣ ва фолбинӣ машғул мешаванду бо истифода аз ҳар гуна ашё бар ивази ин амалҳои худ маблағи муайяне талаб мекунанд. гарчанде ки қисмати зиёде аз онҳо мунтазам аз ҷониби кормандони мақомотҳои дахлдор дастгир ва ҷазо дода мешаванд, аммо боз ҳам ин масъала нигаронкунанда боқӣ мемонад. дар ноҳияи хуросон як нафар зан ҳотамова бибигул соли таваллудаш 1966 сокини деҳаи ҳақиқат ҳангоми гузарондани амали сеҳру ҷодӯи навбатиаш аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳия боздошт карда шуд. ин зани солхӯрда ба ҷои дар роҳи дуруст ҳидоят намудани аҳли ҷомеа худро ҳамчун фаолбину ҷодубарор муаррифӣ намуда бо ҳазорон макру ҳила ба муштариёнаш ваъдаҳои беасос медиҳад ки гӯё сеҳру ҷодӯи онҳоро баровардан, хуб кардани муносибатҳои оиладорӣ, кушоиши кор, дармони дарду ҷимбарорӣ ба онҳо кӯмак мекарда бошад. бештари муштариёни ин нафари фаолбину ҷимбарор занон ва ҷавондухтарон буда бо маблағҳои ҳангуфт аз мушкил осонкуни хеш дармони дардашонро меҷӯянд. дар ҷараёни санҷиш зимни аз назаргузаронии манзили истиқоматии номбурда қуфлу калид, хонаи замбур, мӯйсар, сӯзану хоки қабристон, ришта ва як миқдор тӯмору таштоб мусодира карда шуд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати ҳотамова бибигул парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуда санҷиш идома дорад.
то ҳанӯз дар ҷомеа нафароне ҳастанд ки ба хотири раҳму шафқати атрофиёнро нисбати худ бедор намудан худро маъюб нишон дода ба талбандагӣ даст мезананд. чунин амали ноҷавонмардона барои ин гуна шахсон одат гардида гарчанде қаблан аз ҷониби мақомот огоҳ карда шуда бошанд ҳам боз ба чунин кирдор машғул мегарданд. гузариши навбатӣ дар ин бора таҳия гардидааст. саломатӣ беҳтарин неъматест ки мебояд ба қадри он расид. таассуфовар аст ки баъзе аз шаҳрвандон барои ба даст овардани маблағи ночизе худро маъюбу дардманд вонамуд карда ба талбандагӣ машғул мешаванд. зимни санҷиш аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт ду ҳолати бо чунин шакл ба мардумфиребӣ машғул шудани шаҳрвандон ошкор карда шуд. аз ҷумла шаҳрванд Пардаев Раҳмиддин соли таваллудаш 1990 сокини шаҳри Ваҳдат ки ҷисман солиму бардам аст зоҳиран худро ҳамчун маъюб вонамуд карда дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба талбандагӣ машғул буд. ма Пардаев Раҳмиддин аз шаҳри Ваҳдат дар шаҳри Душанбе омада дар байни мошина худамро маъюб нишон дода пул кор мекардам. дар асл ма созам. инчунин аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт шаҳрванд Таварруф Ҳайдар соли таваллудаш 1966 сокини шаҳри Ҳисор боздошт гардид. номбурда низ худро ҳамчун маъюб вонамуд карда дар аробачаи маъюбӣ нишаста дар байни роҳи мошингард ба талбандагӣ машғул буд. ман ами каляскара гирифта дар раҳ мебурам. ҳар хел мешавад риск гурзе 100 сум гурзе то 200 сум кор мекунам. каляскара харидам як бозори кӯҳна бозор ба мақсаде ки бишинам кор кунам. вобаста ба ин нисбати ҳар ду тибқи талаботи моддаи 479 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда нисбати Пардаев Раҳмиддин ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 5 шабонарӯз ва нисбати Таварруф Ҳайдар ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабонарӯз таъин карда шуд. дар анҷоми барнома ба ҳар кадоми шумо рӯзгори хушсаодату сарбаландӣ таманно намуда хоҳони онем ки дар кишвар ҳамеша амнияти сарҷамъӣ ва осоиштагии ҳукмфармо бошад. хайр. иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пастарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. суроға шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. телефон барои маълумот 92 730 77 70.